Sei. аввалан саломи хидмат ба ҳамаи шумо мерасонам дӯсто бародарои азиз. баъдан дар бораи ҳамин равон кардани маргу мурдаҳои шаҳрвандои тоҷикистони худмон аз шаҳрҳои Россия хостум дар навори имрӯза каме сухан кунем. хоб мо ҳамарӯза шоҳид ҳастем ва мебинем ки дар дохили шабакаҳои иҷтимоӣ наворҳо ё зубор мекушоянд барои равон кардани маргу мурдаи ягон шаҳрванди тоҷикистони худмон. ин кор бисёртаргӣ дар шаҳри Москва ва дигар шаҳрҳо мешавад. алҳамдулилло дар шаҳри Санкт-Петербурги мо нест ин кор, ҳамин гуна зуборо намешавад. ба чӣ хотир? ба хотире ки дар шаҳри Санкт-Петербург фонди хайриявӣ фаъолият мекунад ки танҳо як вазифа дорад. вазифааш ҳамин аст ки равон кардани маргу мурдаҳои шаҳрвандои тоҷикистони худмон тамом. ва ин фонд қонунӣ тӯли 8 моҳ мешавад фаъолият дорад, вале ҳамин иқдом аз соли 2008-2009 ин ҷониб идома дорад. хоб асосгузори ҳамин иқдом саркардагии одамое ки ҳамин корро сар кардан, соҳибкорои тоҷикои худмон ки дар ҳамин шаҳри Санкт-Петербург соҳибкорӣ мекарданд, алалхусус аллоҳ раҳмату мағфираташ гардона бародармона ҳоҷи Бурҳон. ин бародармон аллакай ин дунёро тарк кардаган, вафот кардаган. ҳама каса дуо мекунем ки аллоҳ рӯҳаша шод, қабрша пурнур гардона ва аллоҳ ин хайри ҷория ва ин кори хайре ки имрӯз барои мо ҷавонон мерос гузошт аз савоб ва самарааш дар дафтари аъмолаш сабт гардонад. хоб ин фонд чӣ фондае бародарои азиз? мавли барои шумо маълумот метем. благотворительный фонд дар инҷа соҳибкорои тоҷики худмон, шаҳрвандои тоҷикистони худмон, бародарои муҳоҷири худмон, бародарое ки дар сохтмонҳо кор мекунанд, соҳибкорӣ мекунанд, тиҷоратҳои худшона доранд, ҳама сарҷамъ шудагиянд. ҳама рӯза хоҳ 100 рубл, хоҳ 1000 рубл, хоҳ баъзеҳошон то 5000 10000, ҳама рӯза саҳми худшона мегузаронанд дар ҳамин фонди хайравӣ. ва ин фонд кушода шудагия дар асоси қонунгузории ҳамин давлати Россия, вале назоратша пеш мебурдагӣ короша ҳамаша бародарои консулгарии худмон ба зимма гирифтагиянд ва ҳамроҳӣ доранд. хоб ҳар сари моҳ як бор отчёту учёти умумӣ дода мешавад ва дар ин фонд як суратҳисобе ҳаст ки аз он суратҳисоб ягон нафар аз ба ихтиёри худаш маблағ гирифта наметавонад. хоб аслан дар бораи ҳамин равон кардани маргу мурдаҳо шояд баъзеҳотон донен ва шояд баъзеҳотон надонен, он қадар маблағи зиёде ҳам дар кор нест. хоб барои равон кардани як мурдаи як шаҳрванди тоҷики худмон ба ҳисоби ҳамин аз ҳама пасташ гирем 45000 рубли русӣ сарф мешавад ва ҳисоби миёнаш боша то 65000 рубли русира ва ҳисоби максималиш боша то 83-85000 рубли русӣ барои равон кардани ҷасади як шаҳрванди тоҷикистон сарф мешавад. ин 45000 рубл ман гуфтам ҳисоби аз ҳама пасташ ҳамон нафароне ҳастанд ки ба марги маъмулӣ, яъне рӯз шонбуд шудагия ва дар собе ягон кас куштагишон нест ё ягон ҳодисада дучор шудагӣ нестанд. ҳам худ ба марги маъмулӣ гузаштаган. ҷасади онҳоро ба ватан равон кардан осонтар аст, чем аз он нафарое ки ягон ҳодисада дучор мешаванд ё ин ки ба ягон сабабе онҳоро мисол мекушанд ё ки ягон корча мехӯранд, тир мехӯранд. ҷасадҳои онҳоро равон кардан душвортар аст. че минорам. баъд як чиз дигарро нагуфта намонам ки ҳар ҳафта аз шаҳри Санкт-Петербург 2 рейси сомонайра рӯзи чоршанбе ва рӯзи шанбе ки ҳамин сомонайри рейси сомонайр чӣ хеле ки медонем ин ширкати ватании худмонай ҷасадҳоро бе пул ба ватан мебарад, яъне аз ҳамон ҷасад маблағ намегиранд. вале рейсҳои Россия боша, ин Урал рейсу дигар рейсҳо боша, ино маблағ мегиранд. агар сомонайр бара ҷасада 45000 рубл расход мешавад ва агар ки Урал рейс гира бара 63-65000 рубл расход мешавад. ва нигоҳ кунед, аз ҳамин маблағ ҳам пули ҳамо кафан мекардагӣ инсону мурдашурра метиҳанд, ҳам пули гуроба метиҳанд, ҳам суд эксперта пул метиҳанд, ҳам моргда пул метиҳанд. хулоса ҳамин ҷои даркорида ҳамин пул маблағ сарф мешавад. ман барои чӣ гапҳоро гуфтам?
барои он ки шояд баъзеҳо то надонем. ва ҳози бо дуюм сабаб шо охири навордам гап мезанам. хоб ман бисёр хирсанд мешудам ки чунин гурӯҳҳо чунин фонд ташкил карда мешуд дар дигар шаҳрҳои россияранд. зеро як нафар вақте як шаҳрванди як шахси наздикша аз даст метия, барои он чӣ қадар сахтае ки рӯи экран бирояву аз дигарҳо кӯмак талаб кунад. ва боз мо шоҳид ҳастем ки чандин ами хоб гапчиҳои дар дарини интернет ҳам баромадаги ҳисоби кушодани зубор барои маргу мурда, баъзеҳоро мурдахӯр мегану мақсад мурдахӯр гуфта эълон мекунад, ҳар гапошон меган. барои пешгирии ҳамаи ҳамин корҳо хуб мешуд ки ҳамин фонди хайриявие ки дар шаҳри санкт петербург кушодагианд ба мисли ҳамин дар дигар шаҳрҳоро ҳам мекушоданд. ман силкаи ҳамин фонди хайриявиро дар комментария мемонам. кадом нафаро кадом бародарое ки мехоҳем дар ҳамин фонди хайриявӣ ҳамроҳ шуданд, метавонем дуроен дар ҳамун силка ҳамроҳ шавем. хоб дар уҷа манай эълони ҷойҳои корӣ ё ин ки ягон квартираи холидорӣ эълон доданд, умуман ягон сухани бегонаву беҳуда дар уҷа навистану гузоштан мумкин нест дар ҳамун гурӯҳ. ва ё ин ки мисол баъзеҳо ҳастанд дар уҷа ки ҳуҷҷатҳои гумшудаи худшона эълон метаҳанд, мумкин нест. админо ҳастанд дар уҷа як бор ду бор се бор огоҳӣ метиҳанд, ҳамун навиштаҷота нест мекунанд. ба чӣ хотир? ба хотире ки ҳамун смсҳо бисёр нарававу дар асаби баъзе аз бародарои мо таъсир накунад ва сабаби тарк кардани ҳамун гурӯҳ нашавад, яъне сабаби пакинут кардани ҳамун гурӯҳ нашавашон. то ҷои мо танзимоти ҳамин гурӯҳро ба зиммаи худмон гирифтагем ва доим назорат ҳам мекунем. хоб дуюм қоидаи ҳамин гурӯҳ ҳаминае ки дар дохили ин гурӯҳ табрик кардани рӯзи ҷумъа ё ин ки ягон зодрӯзи ягон нафар ё ин ки ягон тӯи ягон нафар қатъиян манай мумкин нест. ягон баъзеҳо рӯзи ҷумъа қати табрик мекунанд, инам мумкин нест. ҳамин гуна смсҳо пок карда мешавад. танҳо гурӯҳда иҷозат ҳаст барои равон кардани маргу мурда ягон маълумот равон кардан ва ҳамун чеки ҳамун маблағи гузарондата гузоштан. сухани беҳуда мумкин нест. хоҳиш мекунам қоидаҳои ҳамин гурӯҳро риоя кунем ва камера ҳисос кард. хоҳиш мекунам қоидаҳои ҳамин гурӯҳро риоя кунем ва беэҳтиромӣ накунем бародарои азиз дар дохили ҳамин гурӯҳ ва шумо сабаб нашавем ки ягон нафар маҷбур шававу пакинут кунад ҳамун гурӯҳро. ва ман барои дигар нафароне ки дар дигар шаҳрҳо масъул ҳастанд барои равон кардани маргу мурдаҳо ё ин ки мехоҳанд доим дар хизмати бародару хоҳарои худмон бошанд ва барои халқу миллат хизмат кунанд, ман пешниҳод мекунам биёен ё ин ки мақсад маслиҳат кунен ҳамроҳи шахсҳои масъуле ки ҳамин фонда ташкил кардану сохтану то ин рӯза оварданд. кӯшиш кунем дар дигар шаҳрҳо низ ин кори хайра идома диҳем, васеъ кунем ё ин ки ҳамин фонда худша васеъ кунем, тамоми тоҷикоро дар инҷа ҳамроҳ кунем ва ҳамон гирьяву зораву нолаи як бародаре ки барои як ҷасади хоҳараш мекунад дар дарини интернет ва баъдан баъд аз ҷасада бурда дар хок супоридан, баъзеҳошон аз қафои ҳамин блогеро ман худам шоҳиди ин кор ҳастам ки моҳош мегарданд ки ҳамн видеои акаи моро видеои очаи мана удалит кун, блогеро удалит кардани вая ба кала намегиранд баъзеш. ва то рӯзе ки ҳастанд ҳамун азизои ҳамун шахси вафот кардагӣ дар назди мардум хиҷолат дану худшона нороҳат ҳис мекунанд. зеро то рӯзе ки ҳастанд ун навор дар шабакаи иҷтимоӣ мемонанд. ба ҳамин хотир мо бояд пеши раи ин чизоро гирем ва ин нагузорем ки ягон шаҳрванди ҷумҳурии тоҷикистони худмона дар шаҳрҳои ҳамин россия дар моргоҳ бурда ё оташ зананд ё ин ки баранд дар қатори ягон ғайри дин хок кунанд. ҳозир шояд баъзеҳода савол ба миён биёяд, гӯянд ки мурдаҳоро равон кардан вазифаи мисол шумо нест хелу хел, вале мо ба ин гапҳо кор надорем. мо фақат кӯшиш мекунем ки хизмат кунем барои мардуми тоҷикистони азизи худмон ва дар ҳамин мулки ғариб нагузорем ки ҷасадҳои шаҳрвандои тоҷикистон гӯем
оташ зада шавад ё ин ки бурда дар қатори як ғайридин хок карда шавад. аз ҳамаи тамошобиноне ки мехоҳанд дар ин фонди хайравӣ ҳамроҳ шудан хоҳиш мекунам одобу эҳтироми инсонира фаромӯш накунанд. аллоҳ ёру мададгортон. кӯшиш мекунам то рӯзе ки ҳастам ҳамин гуна корҳоро дастгирӣ кунам, ҳисоб паҳн кунам ва аз шумо низ хоҳиш мекунам шумо низ паҳн кунед, зеро сабабгори асосии паҳн кардани чунин хабарҳову чунин иқдомои хуб ин шумо тамошобинои азиз ҳастед ва хоҳиш мекунам бетараф набошед, саҳмгузор бошед. аллоҳ ёру мададгортон.